салом дӯстони азиз, дар видеои имрӯза дар Wildberries регистратсия карда лични кабинети худатона кушодана имрӯз барои шумо нишон медиҳам. қатъи оҳиста оҳиста регистратсия мекунем имрӯз ва дар видеоҳои оянда насиб иншоалло бо оҳиста оҳиста дигар функсияҳоша барои шумо нишон медиҳам ва ёд мегирем. Аввал мо Wildberries медароем. Хеле ки дидосед дар экран духтаро. Вақте ки Wildberries даромадед, дар ҳамин болош навистагӣ продавайте на Wildberries. Например, намин продавайте на Wildberries. Яъне ки ягон чиз фурӯхтан мехоҳед, аминҷа зер мекунем. Баъд шумоя страницаи регистратсия мепартод. Так. шумоҳо духтаро ким агар хоҳад марҳамат оҳиста оҳиста шумоям регистратсия кардана сар кунед. Конечно, соли 2024 ба камтар лични кабинет дигар шудаги духтаро. Ана инҷа он нафарои ки уже регистратсия кардаги ва просто вайт карда лични кабинетошон ба даромада метавонад. Он нафарои ки акун якуми маротиба регистратсия кардасиянд стат партнёром. Ана инҷа зер мекунем. Пеш аз инки партнёра зер мекунем духтаро. Пеш аз ки регистратсия кардан Wildberries аз мо духтаро 10,000 пул мегирад барое ки яъне ки бисёри последни вақто бисёр нафаро регистратсия карда товар фурӯхтагӣ нафурӯхтагӣ аз ҳамин сабаб аз Wildberries 10,000 барои регистратсия шуда мегирад ва ин 10,000 ба лични кабинети шумо барои реклама истифода бурдан боз Wildberries гаронда метиҳад ин пули шумоя. Дар ин ҷо хеле ки дидосед номери телефон мегирем 977 инимал так ана ин ном так бошас 977 ани номер мегирем духтаро. Дальше введите символ с карты, вы нажимаете подробно, чтобы войти и зарегистрировать. Так, L, 7, так, R, R, 4, S и 7. Продолжать. Баъд инҷа ози номери телефони мо ва код мепиёд. Мо бояд ин кода так гирем 99 ана баъде ки духтаро пеш аз ки мо дар ин сайтҳое ки аз он Wildberries, Яндекс.Маркет регистратсия кунем, мо бояд IP дошта бошем. IP он нафарое ки гражданин Россия ҳастанд ва ё ВНЖ доранд ва ё ки РВП доранд, он нафаро метавонанд IP кушода. Он нафарое ки духтаро РВП ВНЖ доранд, онҳо фақат бо тариқи налогови IP кушода метавонанд. Нафарое ки аллакай гражданин Россия доранд, яъне ки паспорти сурх доранд, шумо метавонед бо тариқи предложении телефон IP-ро кушода метавонед. Дар банковский дар предложении банковской карты вақте ки дохил мешавед, дар онҷо поддержка гуфтаги поддержка навистаги разделаша. Дар онҷо менависед я хочу открыть IP, баъд барои шумо ссилка рой мекунанд. Ин ссилкаҳо ҳамаи тамоми данныҳои худатона пур мекунед, отправка мекунед ва коргарои банк барои шумо ба связ мебарону IP шуморо тайёр карда медиҳанд. Дӯстони азиз, он нафарое ки ягон документ надоранд, на гражданствои РВП ВНЖ надоранд, шумо метавонед ки агар ягон наздикони шумо ҳамин документҳое дошта бошад, агар ва ё барои шумо IP кушон, шумо метавонед бо IP дигар одам кор карда. Ва ё ки ягон наздикони шумо дар дигар соҳаҳо кор мекунанд, например кафе доранд ё ягон производитель доранд, производство доранд, шумо метавонед бо IP ваҳо кор ва фаъолият карда. Баъд кор ва фаъолияти худро пеш бурда метавонед. Духтаро баъде ки ин ҳама разделоша хонда мешавед, ин разделҳое ки бо забони руси навистагӣ аст, шумо руси хонда наметавонед, Яндекс ба дароед, умни камера ҳаст. Умни камераи қош карда ҳамин рӯи экран ба дошта бо забони тоҷикӣ гуфта зер кунед, агар ҳамин гапҳои тоҷикишба перевод карда метиҳад. Понятно? Хочу продолжать. Дальше мерем. Боз инҷа страница Россия, инҷа иненитона мегиред. Инҷа ҳар кас бояд иненеи худаша гирад духтаро. Иненее ки он нафаре ки IP кушодаги аст, IP ба номи ки бошад, анамун нафаре иненеша мегиред рақамоша. ана дӯстони азиз, ман инҷа иненеи худама гирифтам, шумо бояд иненеи худатона бигиред. Форма организация меҷақед духтаро. Ини IP ҳар кас ҳар намуда аст. IP ман ин нафародне ҳастанд ки самозанята IP без NDS анамина вибир мекунед. вақте ки шумо иненеи худатон нотуғри мегиред, давоми ҳамаи данни шумо автоматически мебарад духтаро. Внимательно духтаро бинед, дар инҷа як ҷое ки галочка талаб мекунад, дар инҷо мо галочка намемонем, просто продолжать мекунем. духтаро ман иҷози бо катоб шумо мефаҳмонам, баъде ки барои регистратсия активировать кардан барои мо 10,000 лозим аст ки барои регистратсия шудан аз Wildberries бисупорем. Дар инҷо бо гуфтагӣ аст ки баъде ки оплата мекунем 10,000 мо баланси реклама лични кабинети мо мебиёд ва мо метавонем ин пула барои реклама истифода барем духтаро. Показать реквизит. Ман мин духтаро 10,000 партофтантон дар кор аст.
ягон ҷои душвориш нест духтаро. Агар ягон ҷош ки шумо нафаҳмидед, дар WhatsApp-и ман нависед духтаро. Барои кушодани, барои регистрация кардан дар Wildberries барои шумо духтаро ёрдам медиҳам. Баъди ки всё вай мекунед, оплатить когда мешид, отправка мекунед, баъд инҷава манхе меброд ки всё готово, скоро вместе этой страницы появится личный кабинет. И ҳамин тамом. Ако мова сервис ждать, когда мо дар кор, может сервис может як рӯз, як сутка, может иногда через 10 минут амин активировать мешад.